ин нишаст дар назар аст ки 7 октябр дар шаҳри Санкт Петербург баргузор карда мешавад. яъне ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ноболиға ба шавҳар додан иҷозат додагӣ нестанд. ака дафъаи гузашта ҷавоб надодӣ, мегуфтӣ ки аз 18 то 27 ба хизмат даъват мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама подписчикои канали Юрист TJ. як хешхабар дорум барои ҳаматон, то охирша тамошо кунед. имрӯз старти конкурси нави моҳай. ин ҳами пуло барои шумо приз ва якта iPhone 12 Pro Max. ҳамагӣ 2000 дона билетае дар конкурс, 21 дона приз, 20 дона конверти 2000 сомона ва якта iPhone 12 Pro Max. нархи билет 200 рублай, ба мисли ҳарвақта арзонай. касое ки мехоҳанд билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанкда метавонанд ки сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ногуфта намона, агар ки ба аксия билет бихарен, ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. чектона метавонанд ки дар ин ҳами рақамҳо WhatsApp-да рӯӣ кунем. қати номтон ҷошда билети шуморо рӯӣ мекунем. конкурс нав саршидагиай, бахтона бисанҷен, мо тезтар билетҳоро фурӯхтем, финала аниқ мекунем. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юрист TJ. тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бишен, ҳама рӯза хабарҳои нав метавонед ки аз канали мо дастрас кунед. як ахбороти нав. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Федератсияи Россия сафар мекунад. дар пойтахти шимолӣ бо раиси ҷумҳурии Русия ва дигар сарони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил дидору мулоқот карда мешавад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ба нишасти ғайрирасмии сарони Иттиҳоди давлати мустақил сафар мекунад. дар ин бора дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурии кишвар хабар додааст. ин нишаст дар назар аст ки 7 октябр дар шаҳри Санкт Петербург баргузор карда мешавад. ташаббуси баргузории мулоқоти анъанавӣ аз ҷониби президенти Федератсияи Россия Владимир Путин пешниҳод карда шудааст. яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Санкт Петербург сафар мекунад ва дар ин сафари корӣ чӣ тағйиротҳо ва чӣ навигариҳо мешавад, худо розӣ бошад дар барномаҳои дигар баҳри шумо пешниҳод мекунем. тамошобинони азиз, дар ҳамиҷа як чиза қайд кардам, мегзарам ва баъдан комментарияҳоро мехонам, ба саволотон ҷавоб мегардонам. касое ки дар шаҳри Москва ё ки Московский област қарор дорен ва агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шидагӣ бошад, агар ки бихоҳен аз границаи Қазоқистон гузаштан, пас за ин ҳами рақамҳо занг бизанен, ҳатман айноми ма гап занен. и бародармон худо хоҳад соқи саломат бурда аз граница мегзаронатон ва барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳо кӯмактон мекунад. назар ба дигар ширкатҳо и бародар бениҳоят нархи арзон мегирад. ҳатман занг бизанед. фара нависонда: салом алайкум, агар духтар 17 сола бошад, оиладор шавад, чӣ кор мекунад? падар модар ҳар ду тараф розӣ бошанд. тӯй карда, никоҳ карда, оиладор шавӣ, бо хости худо фарзанд таваллуд шавад. ягон проблема намешавад барои 17 сола будани духтар. яъне ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ноболиға ба шавҳар додан иҷозат додагӣ нестанд. ба ҳамин хотир дар ҳолате ки ҳар ду тарафҳо розӣ бошанд, ба суди ҷои зистон ариза пешниҳод мекунед. GX нависондай: акаҷон салом, нисавиршаледни 16-17 сола бача, яъне баъди сипоридани экзамин тобистон ба Россия омада кор карда метавонад то сентябра. чӣ намуд документ дар кор? пешакӣ раҳмат. мутаассифона мумкин нест дар Федератсияи Россия то синни 18 солагира мумкин нест кор кардан, вале дар шумо ҳуҷҷати патент ҳам дода намешавад. Ҷураев нависондай: салом алайкум, такроран савол медиҳам. ака дафъаи гузашта ҷавоб надодӣ, мегуфтӣ ки аз 18 то 27 ба хизмат даъват мекунанд. агар ду кӯдак дошта бошӣ, мегиранд аз рӯи қонуни Россия, аз рӯи қонуни Федератсияи Россия дар назар бигирем, ту барои мобилизатсия дар назар дошта бошӣ, агар шахсан тра ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. чунки агар гражданин бошӣ, то ба номи ту повистка омадагӣ набошад ё то хита дар учёти военӣ мондагӣ набошӣ, тра ба артиш, яъне ки барои ҷанг намебаранд. Файзуллоев нависондай: ассалому алайкум акаҷон, илтимос ҷавоб диҳед. оилаи ман ҳамроҳам дар Россия, лекин хонашин. дуюм сол метавонад продлит кунам? чира продлит карданем, бародари азиз? мисол агар шумо регистратсияро дар назар дошта бошен, бале мешавад продлит кардан, лекин агар аз рӯи қонун бигирем, вақте ки ту гости гуфта медроӣ, аз 3 моҳ зиёд истоданда ҳақ надорӣ. лекин 90% занҳое ки бо ҳамроҳи шавҳарашон мераванд, гости гуфта дар мигратсиони картаҳошон қайд мекунанд, тӯли 1 солу 2 сол меистанд. амиров нависондай: салом алайкум, сози якама дар шаҳри Санкт Петербург
регистратсияи ма Питер, ма област кор мекунам, ма дар ред бафт, мара штраф мекунам, пешакӣ раҳмат ака. дар ҳар куҷое ки кору фаъолият мекунӣ ту бояд дар ҳамҷа регистратсия кунӣ ва патентам аз ҳамуҷа боша. бобоҷон нависондаи ака ду бор оператсия карда бошӣ, пот шикаста боша, хизмат мебаранад. агар ки почат вастанавӣ чида боша, ҳози солим боша, бале даъватат мекунад. боец нависондаи добровольно рафт, ҳо раҳмат ба падару модараш. ӯ солдат лекин правилаи роҳро надонад, чӣ хел правашон метиҳанд. ин зиндабагур кардани инсон аст. ягон кас да правара бе ҳичӣ наметиҳанд. касое ки добровольно хизмат рафтанӣ мешаванд, ӯво пешакӣ муроҷиат мекунанд, мераванд мактаби ронандагӣ мехонанд ва рӯзе ки ба хизмат сафарбар мешаванд, ҳамун рӯз праваҳошона тӯҳфашон мекунанд. идрис тиҷаи нависондаи ака ма кредит дорам, 3 сол шид наспоридам, метавонам тоҷикистон бирам ва вақти рафтан депорт мезананд. ма батра як мисол меёрам. як бародармон аз симкарташ 200 рубл ё 500 рубл қарздор буд, ҳамура наспорид, тӯли чандин моҳ дар тоҷикистон гашт. баъд диюмбора рафтанда аллакай проверка кард ки запрет на въезд шидагиай. сабабша баъдан тафтиш кардан, сабабаш ҳамун 500 рубли қарзи симкарташ будай. ба ҳамин хотир касе ки аз симкартаотон қарз доред ё ки кредит гирифтагиен, сари вақт пардохт кунед, чунки проблематон мешавад ва депортатсиятон мекунанд. баъд алиев нависондаи 10 бор шид менависам, ҷавоб наметиҳед. патента 10 рӯза споридан мешавад ё ки не? илтимос ҷавоб диҳед. 10 рӯза гуфта ту чиро дар назар дорӣ? бародари азиз, хоҳиш мекунам баъзе саволотона нопирра менависонед, ҳамура хубтару фаҳмотар бинависонед ки марам ҷавоби хуб дода битонам ба шумо. тағаев нависондаи ассалому алайкум брат, 5 бора ки нависесам ҷавоб де, илтимос ака. 27 ромадагӣ, лекин аз аблава тарсидесай, айхона намеброя, мумкина нотарсида броя бигарда ответ бите. вақте ки 27 сола мешавӣ, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ. сафарзода нависондаи салому алайкум акаи сорбон, ба ҳамин саволи ман ҷавоб мегуфтен. касоне ки документ надоранд, пешаи рейд 12-умда сар мешава гуфтен. регистратсия то қақати бираи тоҷикистон депорт мекунанд. депортатсия намекунанд. то 12 октябра касе ки меброя ба хоҳиши худаш депортш намекунанд. вале баъди 12 рейд ки сар шид, аллакай депорткунӣ сар мешавад. сангинов нависондаи хизмати ҳарбӣ равам дар Россия по контракт, пас аз 1 сол паспорти РФ медиҳанд. бале тибқи қонуни нави Федератсияи Россия шартномаи 1 сола мебандед ва баъди 1 сол соҳиби шаҳрвандии Россия мешед. идрисов нависондаи ассалому алайкум ака, мара додарам ба хизмат рафт. ман агар хона равам, мара ба хизмат мебаранд. дар ҳолате ки 2 бача бошен, агар то баргаштани якумгиша диюм фарзанд ба хизмат бурда намешавад. вале зиёда аз 2 писар бошен дар оила, яки якбора 2 касам даъват мекунанд. муҳаммадҷон нависондаи ака, ҷавоб те ҳамин савола. 1 ҳафташи ҷида дорам. ятими кула хизмат мебаранд ё ки не? илтимос ҷавоб те. не, ятими кул ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавад. ашуралӣ нависондаи кор меҷӯям, ягон кор дар Москва намедонед? мутаассифона не, бародари азиз. миллион тивей нависондаи салом ака, ҷавоб надоден. агар варикоцели простатит бошӣ, хизмат мебарам, пешакӣ раҳмат. агар ки оператсия карда гузашта бошанд, аллакай варикоцел ягон касали серьёзный нест ки мақсад тра аз хизмат озод кунад. вале агар оли оператсият кардагӣ набошанд, метавонӣ ки ба ҳамин сабаб хита аз даъват ба хизмат озод кунӣ то муддате ки ту оператсия мекунӣ. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.